яке аз пӯстунҳои мустаҳками насри тоҷик фарде ки дар асарҳояш як давраи таърихиро хеле муосиру зебо офаридааст. дар баробари айниву улуғзода ва дигарон намешавад оғози насри муосири тоҷикро бидуни ӯ тасаввур кард. бале, ин шахс нависандаи халқии тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи ба номи абу абдуллоҳ рӯдакӣ ҷалол икромӣ мебошад. мо имрӯз тасмим гирифтем дар барномаи қадамҷои худ қадамҷои ин абардмарди зиндаёдро зиёрат кунем, зеро зиёрати қадамҷои чунин шахсиятҳо корес хайру савоб. соли 80 ба ин оила дохил шудам. келини нависанда якчанд сол ба ман муяссар шуд ки дар оилаи ҳамин кас зиндагӣ кардам, аз нав аз наздик шинос шудам. ба ҳар ҳол бо вуҷуди он ки ман ҷалол икромия нависандаи беҳтарини тоҷик мешуморидам, аз вақтое ки китобхон шудаму адабиёти тоҷикатӣ шинос шудам, ман он каса амак мегуфтам. ба ман ҳамчун падар рафтор мекардам. мана инҷа меҳмонхонаи бобом. ман тамоман хурдтарак будам ки инҷа кӯчида омадан бо модаркалонам. дар инҷа меҳмонои бисёр ҷамъ мешуд. ҷӯраҳошон меомад, сотим улуғзода, боқир раҳимзода, мирзо турсунзода. мо хурд будем, дулли ҳамино ба калон мешудем, гапошона гӯш мекардем, бисёр хилватҳои аҷоиб мегузаронданд, шабнишиниҳои аҷоиб мегузаронданд. мана дар ин сурат Лисиков гуфтагӣ рассоми машҳури давраи советӣ буданд. 60-солагии бобом. дар инҷо сурати бобом вақти 50-солагиашон ба ҳамон рассом Лисиков кашидагӣ буданд. дар ин хона бисёр тӯҳфаҳо ҷамъ шудагӣ. тӯҳфаҳое ки бобом ба ҷӯраҳошон, наздикошон тӯҳфа мекарданд. мана мисол ин табақаи хушрӯй 80-солагии бобом ба аз иттифоқи нависандаҳо тӯҳфа шудааст. бобом бисёр муноҷот, шашмақом гӯш мекарданд. анамин патефон доштану ҳамин ба мемондану бо модаркалонам гӯш карда мешиштанд. хурд будем, гоҳ вақт мефаҳмидем, гоҳ вақт намефаҳмидем. лекин оста оста ёд гирифтем. моям ҳозир нағз мебинем, гоҳ вақт гӯш кара меистем. саркати хеста кор ки мекарданд, масалан баъзе чизошон дар инҷа мондагӣ мо нигоҳ доштем, то ҳолия ҳамчун хотира, ҳамчун семейна реликвия. ҷомашон ҳаст, мана ҷомаи нағз медиданд. ҷомаи кӯтоҳакак бисёр мезебед он кас ба вақти хунукӣ ба пӯшида ҳамин катин сари столашонда шишта кор мекарданд, ҳавлӣ мебаромаданд. боз дар инҷо мо як чиза ман нишон додани будам. амакам ҳайати намояндагони Тоҷикистон катин дар рӯзҳои адабиёту фарҳанги Тоҷикистон дар дигар ҷумҳуриё иштирок мекарданд ва аз онҷа тӯҳфаҳои бисёр меоварданд. масалан аз Қазоқистон мана ин ҷомаю ин кӯлоҳи қазоқия гирифта овардагӣ буданд. бисёр пӯшиданд, якчанд бор пеши мо ба нишон доданд. баъд мо ина ҷамъ карда монданд. кӯлоҳаш катин ин ҷома мо зебит гуфта гап мезадем. инаша аз Туркманистон оварда буданд. инам тӯҳфа аз туркманон, ҷомаи туркманӣ. ҳамчун тӯҳфа хотирот аз ҳамон сафарошон нағз медиданд, ин чизҳои ҷамъ карда мемонданд. либоспӯшишон ба бисёр консерватор буданд. якта костюми нағз медидагишон буд. ҳамон костюма фақат буҷое ки мерафтанд мепӯшиданд. баъд хуштоманам Саодатбону мегуфтанд ки дигар чизатон напӯшед, охир як
як гала чизи дигар доред. Не ма ҳам маъқул гуфта кӯшиш мекардам ки ҳамун чиз катин ҷой раванд. Ҳама либос ба он кас ба мезебид, қад баланд буданд. Хай худатон агар сёмкои пеш надидагӣ бошед, қад баланди, қомат баланди хушрӯ буданд. инҷо утоқи кории нависандаи халқии Тоҷикистон Ҷалол Икром мебошад. бинед ки ин миз ҳамон хеле ки буд дар ҳамон давра ҳоло ҳам ҳамин хел ҳаст. шояд романи барҷастаи духтари Оташро Ҷалол Икромӣ бо ҳамин қалам навишта бошад. ин як ҷои муқаддас барои мо. мо инҷа худомон давида намедаромадем. утоқи кории бобом ба тақ-тақ мекардем. баъд овозашон мебаромад. яъне мумкин буд ки дароем. медаромадему якта муччи карда давида мебаромадем. медонистем ки халал додан мумкин не, гап задан мумкин не, парешон нашаванд. фақат даст кати менавистанд, хати форсӣ кати менавистанд. баъд духтарашон холаи ман ба килилӣ мегардонданд. одаташон буд ки саҳар барвақт мехестану албатта физкультура мекарданд. баъд даромада кор мекарданд. гирдашон ба фақат сурат буд. суратҳои мо, суратҳои наздиконашон. майда будем, ҳар хел открыткаҳо карда медодем. гирдашон ба мемонданд. барои ман инҷа ҷои муқаддасто ҳолоя. вақте ки инҷа ба медаром як ҳиссиёте як зиёд мегирад, ёд мекунам. бисёр ёд мекунем. одами бузург буданд, гапҳои аҷоиб мегуфтанд. ба ҳар як саволи мо ҷавоб медоданд, мефаҳмонданд. барои чӣ хел мешавад, аз куҷо. майда будем, ҳар хел саволо медодем. бобом умуман бисёр техникаи нағз медиданд. ҳар як намуди техникае ки мебаромад он кас дастёфт мекарданд. аз граммофону магнитофон сар карда. майда будем бисёр овозҳои моя менавиштанд. ҳар як омдагиҳомон ба шеър мегуфтем, шеъромоя менавистанд. нақломоя менавистанд ки чӣ хел омадем инҷа ба, аз куҷо омадем инҷа ба. баъд ҳамоная гӯш мекарданд. ягон ид ба ҳама ҷамъшаве мемонданд, мо гӯш мекардем. кинокамера доштанд. бисёр амакам оша нағз медиданд ва худашон мепухтанд. ош ҳар якшанбе оиламон ҷамъ мешуд, он кас ош мепухтанд. баъд оша як махсусият дошт ошашон. ҳам гӯшти гов меандохтанд, ҳам гӯшти мурғ албатта меандохтанд. баъд камакак шакар меандохтанд ошашон ба бисёр ширин мешуд. баъд умуман чизи ширини нағз медиданд, шириния ҳалво пухта мепухтанд аз чормағзу шакар. ман бам ёд доданд ҳамон ҳалвоя. баъзе ман мепазам ҳозир. ин аберашон Дарина Икромӣ. ҳозир хондана ёд гирифтодааст ва фақат мегӯяд ки ман ки калонки шудам, китобҳои бобо калонама мехонам. ин асои бобом. он кас асо намегирифтанд. лекин ин асоя дар вақти сармо боли яхоба истифода мебурданд, ҳамин кати мебаромаданд. дигар вазифаи ин асо яктарафа кардани парда буд. ё аз офтоб маҳкам мекарданд, ё бегоҳӣ мекушоданд, саҳро мекушоданд. ҳамин хотирам ба нағз монд, мо механдидем.
дар як кӯчаи на чандон тӯлонӣ чандин шахсиятҳои бузург зиндагӣ кардаанду то ҳол мекунанд. ҳоло бо ифтихор одамони ин кӯча мегӯянд Ҷалол Икромӣ ҳамсояи мо буд. ӯ воқеан ҳамсоя, ҳамдил, ҳамрози ҳар яки мову шумост, зеро ӯ номашро дар лавҳи зиндагӣ барои абадият навишта кард. ҳаргиз намирад он ки дилаш зинда шуд ба ишқ, сабт аст дар ҷаридаи олам давоми мо.